рӯзе ба радио зане занг мезанад ва баровии барнома муроҷиат намуда мегӯяд: ман зани танҳо ва хеле нодорам. моле надорам ки барои сер кардани шиками фарзандонам сарф намоям. фарзандонам имрӯзҳо аз гуруснагӣ хеле азият мекашанд. агарчи садои маро нафарони хайрхоҳе мешунаванд, пас ба хотири худо аз онҳо хоҳиш менамоям, то ба ман кӯмаке кунанд. ин муроҷиати занро марди дорое мешунавад ва яке аз хидматгоронашро ба наздаш даъват мекунад. ба ӯ маблағе медиҳад ва мегӯяд: бирав ба бозор, ин маблағро масраф намуда молу маҳсулот бихар ва макони он занеро ки аз нодорӣ гилагузорӣ кард пайдо намуда ба ӯ таҳвил бидеҳ. агарчи пурсид ки ин чизҳоро кӣ фиристод, бигӯ ки шайтон. хидматгор бо изҳори ризоият аз назди мард меравад ва роҳ пеш мегирад сӯи бозор. баъд аз харидорӣ намудани молу маҳсулотҳои гуногун ба ҷустуҷӯи манзили он зан мепардозад ва ниҳоят онро пайдо мекунад ва самти ҳаракаташро ба сӯи манзили он зан идома медиҳад. баробари расидан ба манзили зан дарвозаи ӯро мекӯбад ва зан дарро ба рӯяш мекушояд. хидматгор чизҳои харидаашро ба зан медиҳад. зан баъд аз гирифтани маводҳои харидоришуда изҳори хурсандӣ мекунад ва ба даргоҳи худованд шукргузорӣ менамояд. дар ин ҳангом хидматгор ба ӯ мегӯяд: эй зан, намепурсӣ ки ин чизҳоро кӣ барои ту фиристод? зан бо табассум мегӯяд: агар худованд хоста бошад, ҳатто шайтон ҳам метавонад ин кори хайрро анҷом бидиҳад.